Ана бародаро, мо дуруни равза омадем, иншаалло медуроем, ҳама та нишон метам. Салому алайкум я Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам. Бина бачаҳо. Салату вассалам я Расулаллоҳ. Салату. Бина бародаро. Бани минбар биҳишт, биҳишт барои биҳишт давидаст, дидӣ? Биҳишт мерем ина. Ина иншаалло ҳама та нишон метам. Наузу биллаҳ. Ина байни минбар биҳишт. Байни минбар ва равза ина миҷа биҳишта ина. Ина хонаи Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам. Уна бародаро, уна минбар. Хуш ба ҳол ту ки кадмаи ҷами Аллоҳ ҳамата насиб кунам иҷа Аллоҳи бузург. Ина бародаро. Ина ҳазрат Пайғамбар. Дидӣ? Онҷа гур кард, ина аста. Ина бародаро. Хуш ба ҳол ту кадмаи ҷами ояд. Ина. Уна минбар. Хона ҳазрат ина равза, дар болои равза ина биҳишт. Боғе аз боғҳои ҷаннат.